додгоҳҳои Русия дар 6 моҳи аввали имсол қарори ихроҷи 92,000 муҳоҷирро содир карданд. ҳамзамон дар ин муддат мақомоти интизомии Русия барои ёфтани муҳоҷироне ки ҳуҷҷатҳояшон мушкил дорад 176,000 рейд баргузор карданд. Ин рақамро Ирина Волк, сухангӯи вазорати корҳои дохилии Русия, дар саҳифааш дар Телеграм навишт. Ба ин тартиб, тибқи омори нави вазорати корҳои дохилии Русия, аз моҳи январ то июл ҳолатҳое ки корфармоён ҳангоми ба кор гирифтани шаҳрвандони хориҷӣ ба қонуншиканӣ роҳ доданд 2 баробар бештар ошкор шудааст. Дар ним соли гузашта зиёда аз 5,500 муҳоҷирро дар боздоштгоҳи муваққатии хориҷон ки барои ихроҷи онҳо пешбинӣ гардидааст ҷой доданд. Дар ин байн 65,000 шаҳрванди хориҷиро аз Русия депорт карданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 2 баробар зиёдтар мебошад. мақомоти Русия вуруди қариб 150,000 муҳоҷирро ба ин кишвар манъ карда зиёда аз 1000 нафарро аз шаҳрвандии Русия маҳрум намуданд. Ирина Волк менависад, баъди сахттар кардани назорат бар ҷараёни муҳоҷират, корфармоён дар бораи бастани қарордоди корӣ бо муҳоҷирон ба мақомот бештар хабар медиҳанд. пурзур намудани кор барои ошкор ва пешгирӣ кардан аз мавридҳои сӯистифодаи шаҳрвандони хориҷӣ аз ҳуқуқи гирифтани иҷозаи иқомати муваққатӣ, иҷозаи иқомат ва шаҳрвандӣ борои содашуда, шумораи тақдими иҷозатномаи муваққатии зистро 44% ва додани ҳаққи иқоматро беш аз 18% кам кард. мақомоти Русия баъди ҳамла ба Крокус бо баҳонаи мубориза бо терроризм ҳазорҳо шаҳрванди Тоҷикистонро бидуни кадом сабабе ба ин кишвар роҳ надоданд. вазъият то ҳадди тоқатфарсо шуд ки вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон дар изҳороте онро бархилофи рӯҳия ва анъанаҳои муносибатҳои Душанбеву Москав донист. вале тавре ба назар мерасад, раванд тағйир наёфтааст ва моҳи август ба қонунгузории Русия чанд тағйироте ворид шуд ки шароити будубоши муҳоҷиронро дар ин кишвар мушкил мегардонад. даҳо тарҳи дигар ки низ ба маҳдуд намудани вуруд ва кору зиндагии муҳоҷирон дар Русия равона шудааст, дар баррасӣ мебошад. мақомоти рус мегӯянд, барои он ки муҳоҷирон ба мушкилот гирифтор нашаванд, пеш аз сафар дар намояндагии хадамоти шиноснома ва раводиди ин кишвар дар ватанҳояшон тамоми расмиётро анҷом бидиҳанд. ин намояндагӣ дар Тоҷикистон дар охири моҳи май имсол ифтитоҳ ёфт. тариқи он сабти изи ангушт ва санҷиши манъи воруд ба ҳудуди Русия сурат мегирад. Шаҳноза Нодирӣ, муовини вазири кору муҳоҷирати Тоҷикистон гуфтааст, хадамоти мазкур 3 моҳ ройгон буд, вале аз 2 сентябри имсол беш аз 400 сомониро ташкил хоҳад дод.